Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ном Ҷиликӯл. Аз гови гусаладор навора сар мекунем. Гови як акай бародаро. 22000 сомонӣ муомила дора. Хоб 22 амне 20 та мега бо. Ҳай дуташам бекора мега. 20000 муомила дора бародаро. Хоб гусалаш нарай мода? Гусалаш мода бародаро бимоҷинча. Мана. Я бор тамоша кунем қарашо. Ширша чанд гуфтӣ? Ами 10 литр. 10 литр саҳар бега иншоалло. Ду вақт. Бозор чанд ка? Бозор 17 кеса. 17000 сомон бозор кадай ман. 17300 17300 Як чанд бигӣ? рақами телефон. Телефон надорӣ? Надорам. клен дора. Тамом гап нест. бародаро якта лайк монед навора то охир тамошо кунем. Мо ҳамаи намоди молора навор мекунем бародаро. Бародари Новосибир. бародаро ин авоҷи проверка карда. Дестай ҳозир хоб сеткаи майдаро мондагем, сеткаи майдаи алафира. Ҳозир пресси каҳа зада истай бародаро. Ина заданша бинем. Аку бедай пресс. Ина бародаро. Бекнем. Крайникша вақти гармунзанӣ дар. Нем, басаям хато, ина кашида стояди. Ина ишуда қопчамон деган, ҷои қопчамонӣ аст. Ба ҳузур. Ҳозир қабзане бо бироварда нишон метем бародаро. Ина бародаро бировардагиш мана. Ина бинед. Ин размера бинед чиқа зур кадаги. Мана бародаро. Мана. 100%. Ина бародаро ранги сабуз кардаги. бародаро ина гови гусаладори навбатимон 18000 сомонӣ гусалаш мода. Дуюм гусалаш мода. Саҳар бега 6 литр шир бо кафолаташ. Нархи чанда? 18000. Бозор чанд ка? Бозор 16000 сомон бозор кадаги бародаро. Ай 15 то 16 ра. 16 холи не. Мол гарантия мега бародаро. Ами бародари наздика ира чанд кас мешиноса, чанд кас мол гирифтаги ай. Плюс молшинос айда одами молшинос. Пешай гирифтанам хушрӯ проверка када мегирад бо. 16000 бозор кардаист. бародаро бо гови гусаладори ёштарак ёфтем. Нархиш 16000 сомонӣ буқачадор ай бародаро. Буни қанча қилай бозор ака? бародаро ина якта гови гусаладори дига ғуноҷиндор 17000 сомонӣ муомила дорад. саҳар бега 4 литр шир доштааст. бозор чанд кад? 14500 сомон бозор кадай бародаро. гов он қадар пир нестаю харобтар ай бародаро. гов харобтар 14500 сомон бозор кардааст. ҳозирашта додагӣ нест. нашо хушам маълум ай. гов соза камтар харобтар будааст. бародаро якта гови шведӣ ёфтем. қисир а? буқа рафтагӣ нест қарибидан. хоб гови қисир буқа рафтагӣ нест бародаро. ширам надора. фақат якта гови холӣ 17000 сомон гуфтестай бародаро муомила дора. неки гови бақувват айда. соза ҳолаташ. афшунки хурданшам соза. камуш шоди калон. ялтас кадаги. моли намехурдаги хеле намеша. хоб 17000 сомон муомила дора. 14 бозор кардаистай бародаро. 14 касоне ки гови қисир мепурсен ку ана ёда варианти хуб ай. Ман аку буғуз гуфта хиёл кардам омадам, ин буғуз набуда.
14 бозор кардистай бародаро. Бародаро нархи буқои средни, буқо барои бастан 13000 сомон нархиш муомила дорад. ин молия брати қадрдон ай 11,5 сомон бозор кардистай бародаро. ҳозирашта додагӣ нест. ай парашон бинем. Хай миондароз зайне созай. Мионш дароз қадиш пастара хай калон меша қадиш баланд меша. 11,5 бозор кардистай бародаро. Додагӣ нест ҳозирашта. Бародаро якта буқачаи беҳад базеб ёфтем, лекин наршам базеб камтарак. Хоб 10,700 сомон савдо шудай. 10,700. Ва як каси дига 100 сум болои пурсидеста. 10,800 карда як каси дига. ҳозирашта додагӣ нест бародаро. 10,800. 100 сум болои ай нархи харидагиш. ҳоли гусалачаи 10,700. ки харудаш беҳад базеб. марҳамат. Бародаро нархи буқачо ҳар душа 17000 ҷои пулгириш тестай соҳибош дутара якҷоя 16500 сомон як душа якҷоя бозор кардеста бародаро. 165 ҳар душа дар якҷоягӣ 8250 мешавад. нарх соз шудаги ҳар ду тарафдан метия намезанам. Бародаро пеши моли майда омадагем барро. Савдо дора оз мепурсем нархошам. Ҷа майдош будай. 12 мешава. Ҷа бо баррои майда ҳам будай. Най дута калонша 12 пурсидеста, сета калон мода будай. Як аз 12 пурсид дута сияҳа надода, мода будай бародаро. 1200. Озагӣ нест. Инҷа бо барои кенҷагӣ будай. нархи ино 1300 будааст бародаро. агар нархи савдошудагиша пурсем, ай нархи гуфтагиш бародаро 200 сум, 150 сум то 300 сума кам савдо мешаванд. Моли майда 1200, 1300 гуфтасудаги муомила дора бародаро. ҳамин расчоти 1000, 1050 зур савдо кунем, мумкин 950 ҳам ягонташа бигирем. Суда наванги хушхоро. Ино бародаро 2000 будай. Муомила дора. 2000 муомила дора. Хоб 1850 яд туша фурухте мега 1800, 1750 рафтестан амқай пурсидестан бародаро. 250 сум ай нархи гуфтагиш кам савдо шудестан. Марҳамат. Лайкора мезанем бародаро. Бародаро ҳамаш хушхорма? Ҳамаш хушхормана. Инҷа бо иноро пашмошон гирифтагӣ будай бародаро. Нигоҳ кунед чотка. ҳолатиш хела мебинед да? Як пол мебинед. 2300 сомонӣ будааст. Ям хушхорои акаи камулай. 2300 муомила. Хоб 2000 рафтестай бародаро. 2000-2050 сомонӣ фурухтесте мега. Мана ай $1 фруктеста гаравти ба пеш. Ёро чанди гуфте? Бародаро ина барои свежи бо. Барои свежи сия. 2200 будаи муомила дора. Хоб 1900 бозор кардеста мега. 1900 сомонӣ. Ино ёштаракам бародаро. ҳоли свежиам. Авто дидагӣ несуқа. Инҷа бо 4 та бара ёфтем бародаро. Якта калонуш 1700 калонуш?
1700 муомила, инош 1.5. Ҳамаш кушхора? Ҳамаш кушхора. Калона чанд кадан? Калона 15 мегам. 15. Майдоша чи? Ёша 13. 13 майдоша кадаги абардоро, калона 15 кадаги амана. Барои майдотар майдотар. Бародаро ина барра кушхоро 2800 ино калон. Уже ба паридан ҳам шидагай. Ба им дам партоим мешава. Хулас ҳам кушхорое ки расидаги анда 2800 муомила доранд. Хоб муомилаш 250-300 сомон бародаро. Ҳамун нарх фурухтаиста. Ай нарх гуфтагиш 250-300 сом кам. Зури зур савдо кунед 350 кам харида мумкин аст. Ай нархи гуфтагиш. Бара кушхорои мана расидаги 2800 муомила ҳаст бародаро. О бародаро ина нархи кушхорои калон. Калонш 5 будай 6000 ино шишакан 5000 муомила дора. Sheriklari nechidan ketdi? Cho'ma, ko'p emasmidi? Nechi qilyapti mo'ydalar? 3.5. Ay 3000 to 4000 duta mayda rakadaysa barodaro. Xo'p, katta nechi qildi? Isha 4 barodaro. Значит, иноша 3000 кадаги, и калонша 4 кадаги barodaro. Нархи кушхорои калон. Марҳамат. О, бародаро, якта асп омадааст. Аспи савори нар. Асп соза, қад баланд. Чақпанами маълума, як асп ва мешинохтаги ва мешиносад. Нархиш 3000 сомон ай бародаро муомила дора. 20000 рози як кас пурсидеста, яъне ки вайда намешава мега. 20000 кардеста бародаро. Асп 8 сола будай бародаро. 8 сола. Аспи нарай. О бародаро, навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Ба фикрам ки ҳамаи намуди моллар сиёмка кардем. Нархоша, нархои аниқ ва ҳамаи намудша гирифтем. Хоб, яктаи лайка ҳатман монин агар видеоҳои мо маъқул шуда боша. Касоне ки меҳмон аст ҳатман ба канал обуна шавен ва дар комментария фикротона нависен оиди нархи наво. Саломат бошем бародаро, видеоҳои зур ҳоли айпеш аст. Аз канал дур нашавед.